салом алейкум дӯстони азиз, созен нағзен саломатӣ хубай бозори Корвон дар ин тарафи пажарка дуюм дарвоза 108 магазин. Ин магазин ҳама вақт ма навор мегирам борои новинка мебиёра. Ина боз аз Турция бори новинкаи фасон овардагӣ. Хостум шумода нишон тиём. Марамат бинен ипекои однотонни купра 1350 сомон бо айпеш биёен бо муомила дора. Ипекои однотони мепурсиден духтаро марамат омадагиай. Хичон ба даста овардагиан ай Туркия бора. Ина биёен клиенто муштариё яна ми нуқтаи савдо борои новинкашон омадагиай. Ҳозир то охири навора тамошо кунен. Паплинакои фасон овардагиан. Уворам нишонтон метиҳам. Ана баъдан ҳиҷоб дорана. Ҳиҷобо чандан? Ҳиҷобои хушрӯ овардиан. 600-650 бо арзон меша духтаро. И 1000 сомона. Ана ин боша. Нигоҳ кунен двойкаян. Мана киртаяю ай болош боша. Ҳамахе накидкаи хушрӯ дора. Ям ҳамахе бори туркии тоза. Ана баъд бо турецки ҳиҷобо инаи модело омад. Ино чандан? 550 сомон. Духтарако расветкоша бинен. Чихе расветкои хушрӯ материалошон ҳам фасон ҳоҷи ё на. Марамат биёен бо айпеш борошон фасони бадай обда намедроя, пад намезана, рангша иваз намекуна. Ана қисми болора бинен бо ё чандан? Ана ино 600 сомониян ҳиҷобо 580 сомони шумода метиян. Марамат духтарако бори новинка бисёрай борои хушрӯ бисёрай озима шумода нишон метиҳам. Мана паплиношон дагар нест духтаро. Паплинои фасон овардагиан. Ира бинен киртои духтагии хушрӯ. Фирмаи Бушра, бренди Бушра. Бисёриё медонанд ки чиқа бренди хушрӯай. Мана бақувватай. Ира бинен чиқа хушрӯ. Ҳозир ман якта ба якта бо хушрӯ када шумода нишон метам. Духтарои паплинакора бинен охи беҳад хушрӯан ай пеш бо фасони бадай мулоимакан. Ҳозир ман як чандташа нишонтон метим. Размеро ҳастай бори новинкай. ҳозирашта ҳамаи размер ҳаст. Ба ҳазур биёен. Мана 400 сомонай тоза турецки бо арзон мешава. Ай пеш биёен духтарако бо арзон мекунена. касоне ки ай пеш мебиёен ҳатман бо скидка мегиранд. Ина моделшам нишон тиен. Ин моделшам хушрӯа. Иҷада чанаму духтай. Мана биёен хитон бо мебинен духтоша. Мана қисми пешаш анамхе духтагиай. Ана аз қисми қафоша. Хушрӯи бадан духтаро муллоими фасонан. Мана ба ё ҳичи намешаванд. Мана барои ҳоҷонаҳоям ҳастай. Чанд та расветка, чанд та глак. Ино на пад мезананд, на дигар чӣ мешаванд, на рангшо на дигар мекунанд. Хулас турецки тоза киртои фасон. Медонам ки туркӣ кирта мепурсанд. Марамат духтарако омадагиай. Биёен бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза 108 магазин. Мана интихоби хеле зиёдай. Инамино ҳамаш бори новинкаян. духтаро инамино ҳамаш куртои духтагӣ. Ина бинен сабзшам будай касоне ки сабз мегуфтанд. Диден чӣ рангакои хушрӯ омадагиай. бовар кунед я намуд мулоимай ки беҳад хушрӯ. Мана баъд духтарако нигоҳ куненда ҳамин қадар румолои фасон омадагиай тоза турецки. Мана ино арганзаянд 180 сомон. Мана иша бинен хушрӯгиша. иям ҳамхе нархаш 180 сомон турецки тоза бо айпеш биёен бинен хитон. Ана и бошад иш чанд буд? Анаи барои ҳоҷиаҳо 150 сомон калонай беҳад хушрӯ турецкиш. Ана баъд бо румолои майдатараш ҳастай 80 сомонӣ чанд намудуш ҳастай. Мана ана баъд 250 сомона барои харобшавӣ турецкияям брижаи харобшава. Ана диден поиздам доранд. Нархшон 250 сомон. Марамат размеро ҳаст. касе дар корай нависен. чунин духтарако касоне ки ипекои анаи намудо мехостанд марҳамат доранд. ҳамаи рангош ҳаста. И оригинал турецкиёшай. нархшон чандай? 1250 сомон бо айпеш биёен духтарако бо ҳамроҳи хучон ҳамсӯҳбат шавед. нигоҳ кунед чӣ хел расветкои хушрӯ доранд. ипекои тоза туркӣ духтаро. Ана баъдан анаин безрукавкара бинен духтаро.
ин бори новинка 900 сомон турецки тоза. Аз ин курткашам омада, ёз ман остиндорша нишон метиҳам. Бинен. Остиндорш духтаро 1100 сомон ая. Бо арзон мешава ягон сум. Хулас бо биёен ай пеш хитон як бор бинен. Ай двойко бори новинка ян. Ҳози машмода мекшоян. Машмода нишон метам духтарако. Ё чанд суман? 500 сомон турецки двойка. Азико бинем духтаро чӣ боша? Медонем ки Туркия чихе хушрӯа ҳичи намешаи бурукша бинен. Чихе качестваш зур духтаро. 500 сомон будай. Мана. Буруко, и двойкая ё бурукай? Буруку кирта будай. Ҳоз бо кирташам мекушоян. Машмода нишон метам. Марҳамат, касе двойка дар корай. Метавонем ки духтарако омада аз анамин нуқтаи савдо харидорӣ кунед. Ина кирташ духтаро. Мана, ина бинен. Инаи кирташай. Диде? Турецки. Беҳад хушрӯ кирташам.